ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳояшро дар хатсайри душанбе Тошканд душанбе афзоиш дод. акнун парвозҳо ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои душанбе ва ҷумъа иҷро мешаванд. рӯзҳои душанбе вақти парвоз аз душанбе 00:30 аз Тошканд 11:50 ва рӯзҳои ҷумъа аз душанбе 00:20 аз Тошканд 11:20 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. тибқи талаботҳои нави ҷумҳурии Узбекистон, кулли мусофирон аз 2 сола боло ки вориди ин кишвар мешаванд бояд бо худ санади ташхиси коронавирус ки давоми 72 соат пеш аз воруд дода шудааст дошта бошанд. маълумотнома бояд бо забони русӣ ё англисӣ пешниҳод карда шавад. шахсоне ки маълумотномаашон ба талаботҳои ҷорӣ ҷавобгӯ нест, ҳамчунин шахсони дорои нишонаҳои COVID-19 ба парвоз роҳ дода намешаванд. кулли мусофироне ки вориди душанбе мешаванд бояд бо худ маълумотнома дар бораи мубтало набудан ба коронавирусро ки давоми 72 соат қабл аз вуруд ба Тоҷикистон гирифта шудааст дошта бошанд. кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди маълумотномаи мазкур озод мебошанд. ба шаҳрвандони Ӯзбекистон ҳамчунин шаҳрвандони Туркия, Қазоқистон ва Россия ки тариқи роҳҳои ҳавоӣ вориди Тоҷикистон мешаванд, иҷозатномаи вуруди мақомоти ваколатдори ҷумҳурии Тоҷикистон лозим нест. мусофироне ки таби баланд ва ё нишонаҳои COVID-19-ро доранд ба дохили ҳавопаймо роҳ дода намешаванд. дар давоми парвоз барои мусофирон пӯшидани ниқоб ва дастпӯшакҳои ҳифозаткунанда ҳатмӣ мебошад.